мавзӯи имрӯзаи мо масъулият доштан дар тақдири дигарон. марду зан ҳуқуқҳои баробар ва имкониятҳои баробар доранд. дар бисёр ҳолатҳо барои занҳо имтиёз дода шудааст. ҳатто дафтар барои назорати келиндорӣ ташкил карда шудагӣ буд. яке несади аз воситаҳои ҷанҷолҳои оилавӣ ин телефонҳои мобилӣ гӯям ҳам хато намекунанд. ҷавдидаи зӯроварӣ дар оила ин тамоми аъзои оила буда метавонад. 75 арзу шикоятҳо ба қайд гирифта шуданд ки 70 адади онҳо нисбати мардон мебошанд. касе ки масъулият надорад дар зиндагӣ бовар кунед маҳбубият надорад. надонистани қонун ягон киса аз ҷавобгарӣ озод намекунад. ин маънои онро дорад ки дар 641 оила фазои якдигарфаҳмӣ нест. кӯдакои ҳамон оила андаке ҳам бошад аз тарбият дур мемонанд. 56 рӯза фарзанд аллакай гӯшт дорад мешунавад ва асабӣ таваллуд меёбад.